як писар рӯзи тӯи дӯстдоштааш маст шуда ба тӯйхона меравад. На ба он хотире ки тӯйро вайрон кунад, танҳо ба хотири муборак гуфтан ва хайру хуш кардан меравад. вақте ки ба тӯйхона медарояд, мебинад ки ҳама хурсанду рақсу бозӣ карда истодаанд. ончунон ғамгин мешавад ки чашмонаш пур аз об мешавад. аз сабабе ки духтаро хеле бисёр дӯст медошт, чашмони пур аз обашро пинҳон мекунад. вақти тӯҳфасупорӣ мерасад, дӯстони арӯс якояк ба арӯс тӯҳфа месупоранд ва писар бо як тӯҳфае ба назди арӯс меравад. духтар писарро мебинаду нороҳат мешавад ва ба ӯ мегӯяд: дар дастат чист? чаро ба ин ҷо омадӣ? писар мегӯяд: ин ҳамон қуръоне ҳаст ки ту бо ман аҳд карда будӣ ки то охири умр бо ман мемонӣ.